тамоми муассисаҳои мамлакат барои гузарондани зимистони солҳои 2017-2018 омодагии ҳамаҷонибе мебинанд. алалхусус дар муассисаҳои тандурустии ноҳияи шаҳри нав барои гузарондани сармо ситоди махсус ташкил карда шудааст. имрӯз дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамаи муассисаҳои тандурустии ноҳияи шаҳри нав иҷрои худро ёфтааст. бояд гуфт ки ҳамаи шӯъбаҳои беморхона фаъолияташ хуб ба роҳ монда шудаасту беморон метавонанд дар ин шӯъбаҳо пурра табобат бигиранд. зимистон гузарони солҳои 2017-18 беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри нав дар айни ҳол пурра омода мебошад. беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри нав барқи доимӣ кати таъмин мебошад. шӯъбаҳо бошад, шӯъбаҳо 5 шӯъба бо болерҳои гармидиҳанда кати таъмин шуда ки дар вақти зимистонгузарӣ ҳамашон болерҳо кати гарм карда мешавад. беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри нав дорои 18 шӯъбаи махсусӣ гардонидашуда буда тамоми намудҳои хизматрасониҳои тиббиро ба аҳолии ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистон мерасонад. роҳбарият қайд менамояд ки тамоми ҳуҷраҳои табобатӣ бо тариқи бойлер гарм карда мешавад. бунгоҳҳои тиббӣ бошад, қариби 35 тона ангишт кати таъмин карда шуд. 45 адад печкаҳои гармдиҳандаи ангишти кати таъмин карда шуд. шишабандиҳо пурра таъмин. мо пурра гам зда метавонем ки мо имсол барои зимистонгузаронӣ пурра тайёр мебошем. кормандони соҳаи тандурустии ноҳия бо назардошти он ки таъмини саломатии аҳли ҷомеа асоси рушди пешравии диёр аст, баҳри баланд бардоштани сифати хизмати тиббӣ ба аҳолӣ нақшаҳои мушаххасро роҳандозӣ хоҳанд кард.